салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ё барои зиёд кардани вазни худ ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар доруи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодаед. имрӯза навори мо яке аз мавзӯъҳои муҳима баҳри шумо ҳозир пешкаш мегардонем. мавзӯи муҳим баҳри ҳамнафароне тааллуқ дорад ки ба воситаи Беларусия мехостанд дохили Федератсияи Россия шаванд ё ки ба воситаи Беларусия аллакай чандин нафарҳо дохили Федератсияи Россия гаштанд, марзҳоро ғайриқонунӣ убур карданд ва дар паспортҳои як хел нафараш бигем печат задагӣ нестанд ё ки мигратсиони карта додагӣ нестанд. умуман дар борае ки через Беларусия дохили Россия мегарданд. На танҳо муҳоҷирони тоҷик, балки узбек, қирғиз, ҳама намуди шахсиятҳое ки ба Федератсияи Россия дохил шудан мехоҳанд ва махсусан тааллуқ дорад ба шаҳрвандои тоҷик ки ҳамин кирдорҳоро бисёртар ба амал оварданд. яъне дар ибора ҳукумати Федератсияи Россия таъкид карда ва гуфт ҳар нафаре ки агар марзҳоро убур мекунад ғайриқонунӣ дохили Федератсияи Россия мегарда, баъд аз 20 яъне баъд аз 20 мо гуфта будем ки марзҳои Беларусия аз нав баста мешаванд, маҳдудиятҳо ҷорӣ карда мешавад. новобаста аз шаҳрвандии ҳамун Беларусия боша ё ки шаҳрванди хориҷӣ боша, дигар мумкин нест ки баъд аз 20 ворид ба Беларусия шавад ё ки через Беларусия ворид ба Федератсияи Россия шаванд. ҳукумати Россия тасмим гирифт ки ҳамин гуна шахсиятҳоро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бикашанд ва таъкид карда гуфтанд ки мутобиқи моддаи 322 кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия ин гуна шахсиятҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд ва нисбати ин гуна шахсиятҳо парванда оғоз карда шавад. моддаи 322 кодекси ҷиноятии Федератсияи Россияро мехонам, бо диққат гӯш мекунем бародарони азиз. гузариши ғайриқонунии сарҳади давлатии Федератсияи Россия бо ҷарима ба андозаи то 200 000 рубл ё ба андозаи музди меҳнат ё даромади дигари маҳкумшуда ба муҳлати то 18 моҳ ё бо меҳнати маҷбурӣ ба муҳлати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат ҷазо дода мешавад. яъне ки моддаи 322 кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия дар ҳамин гуна шахсиятҳо ҳамин чиза хотиррасон кардагия ва гуфтагия ки ҳар нафаре ки сарҳадҳои Федератсияи Россияра ғайриқонунӣ убур мекунад ва дохил ба Россия мегарда, нисбати ин гуна шахсиятҳо ҷарима таъин карда мешавад. аввалан то 200 000 рубла, яъне ки қисми якумаш ҷарима дорад то 200 000 рубла ва баъдан қисми дуюми моддаи 322 омадагие ки дар ҳолате ки агар ҷарима пардохт карда натонанд, ба корҳои маҷбурӣ даъват карда мешаванд ба муҳлати 2 сол. яъне ки корҳои маҷбурӣ чиро дар назар дорад? корҳои маҷбурӣ ҳамие ки давлат ҳамун шахсияти гунаҳгора мегирад, дар ягон ҷое ба кор мемонад, яъне бемузди маош то 2 сола кору фаъолият мекунад ва агар ки дар ин ҳолат ҳамун шаҳрванд розӣ нашид, то 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. ҳар шахсияте ки марзҳоро ғайриқонунӣ убур мекунад ва хотиррасон мекунем ки ҷумҳурии Қазоқистон низ ҳамин гуна тасмим гирифт ки аз инҷа пас ҳар касе ки марзҳоро ғайриқонунӣ убур мекунад, прокурори нақлиёти ҷумҳурии Қазоқистон гуфт ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад ва нисбати ӯ шахсият парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. ба ҳамин хотир бародарони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аз инҷа пас ба Беларусия ё ки Қазоқистон ғайриқонунӣ вориди Россия нагардем. чунки шумо агар Беларусия рамбрен, аз уҷа шуморо ягон нафар ваъда кардагӣ боша ки мо шуморо мегзаронем ай граница. баъдан ки шумо ай граница гузаштем, дар дохили Россия агар шуморо дастгир кунанд, ба ҳамин кирдор низ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд. чунки Федератсияи Россия аллакай таъкид карда гуфт ба шаҳрвандои хориҷӣ ки ғайриқонунӣ марзҳоро убур накунанд ки нисбати ин гуна шахсиятҳо парванда оғоз карда мешавад.
ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳар касе ки Россия рафтанияй аз ҷумҳурии Тоҷикистон прямой ба Россия агар рафта битонен, ҳамин гуна бирен, яъне ки ягон асоси рафтан дошта бошен, аз Тоҷикистон ба Россия бирен, ба воситаи ягон давлати дигар дохили Россия нашавем. Бародарони азиз, ҳамин буд як камтар хабар оиди яъне шаҳрвандои хориҷӣ ки ба воситаи дигар давлатҳо вориди Россия мегарданд ва вориди Россия мешаванд. Мо тибқи қонунгузории Федератсияи Россия, тибқи кодекси ҷиноятиш мо ба шумо ҳолатша фаҳмодем ки чӣ гуна ҷавобгарӣ дорад. Ва як чиз дигар хотиррасон мекунам бародарони азиз ки ҳар касе ки агар мехоҳад дандонҳои худша сафед кунад ё ки духтури дандон лозимаш бошад, як бародар дар Москва қарор дорад, ҳозир ҳамҷа дар роли киш мебирояд. ҳамуда занг бизанен, муроҷиат кунен, ӯ скидкаи солинавӣ кардагиай бо нархи арзон табобаттон мекунад. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Инак тахфифи солинавӣ оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. Меҳроб 94 нависад. Шофёро 18 ҷой доранд. Дар спринтер 30 каса бор мекунанд. Увора ҷарима намекардиянд. Ака бечора халқ бор дошта боша штраф мекарда, ин кор ба инсоф туурӣ намегирад. Ки мега ки ҷаримашон намекунанд. Ҳамин спринтерое ки боло ба боло айни ҳол бо дар ҳамин ҳолати беморӣ одам мегиранд, агар кормандои гаи ҳамора дастрас кунанд, дастгир кунанд, ҷарима таъиншон мекунанд. Мумкин баъзан ҳолатҳое ҳастае ки ягонташа мисол моро ҳам мебинем ё ки шуморо ҳам мебинем, лекин тибқи қонун кормандои гаи вора ҷарима мекунанд. Сафар Диловар нависад. Салом акай Сорбон. Мо 20 Москва рафтанием. Я чӣ документ надорем. Қонуншканӣ мешава раҳмат. Бародари азиз, дар бораи қонуншканӣ дар аввали видео мо аллакай гуфтем ки документ надошта бошӣ, асос надошта бошӣ мумкин нест. Братан нависад. Бародар, ман паспорти Российской Федератсия ва Тоҷикистон дорам. Савол: метавонам Тоҷикистон равам ва баъди 5 моҳ обратно омада ба Россия? Бале, бе ягон монеа метавонӣ ки бозгашт кунӣ ба Федератсияи Россия. Хуршед Садиқов нависад. Салом алейкум бародар. Дар Тоҷикистон ягон бор дидае ки зан сум бита, наоборот зан ай мард мегирад, на ин ки зан дар мард бита. Бародари азиз, ҳастанд баъзан оилаҳое ки рӯзгора зан ва шавҳар якҷоя пеш мебаранд ва боз ҳастаи оилаҳое ки занҳо хонашинанд ва мард кору фаъолият мекунанд. Ман дар уҷа мисол оварда будам, ба тарзи мисол гуфтагӣ будам, лекин ба чашми мову шумо маълум ҳастае ки имрӯзҳо оилаҳо, яъне занҳо, модарҳо низ бисёрш кору фаъолият мекунанд. Сума нависад. Салом ака, чанд бор шид менависам намехонӣ. Илтимос, бародари ма вид на жительство дорад. Ман метавонам ба Федератсияи Россия рафта. Каса рафтам намешам мега. Аниқшам мегуфти пешакӣ раҳмат. Бародарат вид на жительство дорад, вай метавона ки ҳамсари худша ба воситаи вид на жительство ба пеши худаш бибарад. Ва агар падартон ки вид на жительство дошта боша, албатта ки шумо метавонед низ биред. Ва агар бародарат гражданство медошта ки вид на жительство не, яъне гражданин мебуд, аллакай дар ин ҳолат метавонисти ки трам биред. Далер шеф нависад. Юрист бародар, Инстаграм подписатсия кардан запрет бидай. қатид як нашод реклама гап мезадем бародар, чӣ хел ёбам шуморо ҷавобша нависед. Бародари азиз, запрет нест, яъне ки ма профилма маҳкам кардагиам, подписатсия мекунӣ ва дар ҳамонҷа SMS равон мекунӣ, ягон мушкилӣ надорад. ё ки рақамҳои телефонта дар ҳамин комментария бимон, ман худам менависам та дар WhatsApp. Шаҳобиддин нависад. Акай Сорбон гуфти уральский компания қати шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд рафта. Фақат медсправка бо забони русӣ боша. Ҳамин ҳақиқат дорад. медсправка бо забони русӣ, яъне ки аз Россия ба номи шумо равон куна аз ягон беморхона оиди беморӣ доштани шумо, яъне ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда барои шумо бемор биданд. Мустафо Наимов нависад. Акай Сорбон, баҳс накун қати як хел бетарбияҳо, ақли худро кор фармон. Гап нест бародари азиз. Моҳру нависад. Салом ака, илтимос гӯед ки роҳ аниқ хӯй меша баъди соли нав. Зинда бошед акаҷон, ба пешакӣ раҳмат. Мутаассифона намедонам, апа дар ин бора маълумот надорам. Ҳасан Абидов нависад. Дар Федератсияи Россия ин хели қонун нест. Чанд қадаре ки борот ҳаст ба вориди автобус мекунӣ, лекин ҳеҷ кас намега ки штраф мекунам. Бародари азиз, ҳар як давлат ба худаш конституция дорад, ҳар як давлат ба худаш қонунгузорӣ дорад. Қонунҳои Тоҷикистон аз Федератсияи Россия фарқияти калон доранд. Сангинов Абдукарим нависад. Салом алейкум бародари азиз. Ман ба шумо саволе дода будам, шумо ҷавоб надодед ё ин ки дар ин бора маълумот надоред? Раҳмат.
мутаассифона ман саволи тра надидам дар кадом бора боша ман намедонам ака. Макс Хушов нависай: салом алейкум бародар, и хеле маниячкаҳоша аҳамият нате, и каменчам нахон, бовар ки изон мекаша худаш, и пускай накаша, ти корта давом те. Ҳастай одамое ки гапода бовар мекунанд. Боши бародар, ҳазор раҳмати калон ака бародар, ва морам баҳри ҳамун нафароне ки мора тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, баҳри ҳамуво яъне ки кору фаъолияти худмона давом метиҳем, ба уво боварӣ карда, чӣ хеле ки уво ба мо боварӣ доранд, видеоҳои нав пешкаш гардондан мегирем хотири ҳамун нафароне ки мора дастгирӣ мекунанд. Мурод Умедов нависай: ака салом, ман гражданин Тоҷикистон. Ман метавонам через Қирғизистон ё Узбекистон Тоҷикистон рафта илтимос ҷавоб деҳ. Хубтараш аз Россия прямой ба Тоҷикистон биёй, и осонтар. Улуғбек Исмонов нависай: салом бародар, ман Улуғбек, раҳмат барои хабарҳо. Илтимос ба саволи ман ҷавоб деҳ. Ман ду зан дорам, якеаш қонунӣ, якеаш не. Зани қонунӣ хеш мешавад, фарзандам нобуд шуд. Аз ҷиҳати хешӣ фақат як духтарам зинда монд. Ман зан гирифтам, ман дар назди қонун ҷавобгӯ ҳастам. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунгузорӣ дар худмон муқаррар кардагияд ки агар якбора бо ду нафар рӯзғор пеш бубарӣ, аллакай и ҷиноят ҳисоб мехӯрад, яъне ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад, чунки дар кодекси ҷиноятӣ омадагиай дузанагӣ ё бисёрзанагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шудагиай. Агар дар ҳолате ки ту қати якташ зиндагӣ накуниву якташ қати бошӣ, дар ин ҳолат ягон парвандарам оғоз карда намешавад ва ҷиноят ҳам ҳисоб мехӯрад. Дар ҳолате ки бо ҳардаш якбора ту ҳаёт ба сар мебарӣ, и аллакай қонуншиканӣ ҳисоб мехӯрад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Хабарҳои нави моро интизор бошед ва дар канали Юрист Тиҷаи обуна шудана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.